дар Тоҷикистон тадбирҳои зидди эпидемиологӣ шадидтар шуданд. бо дастури вазорати тандурустӣ дар гузаргоҳҳои марзӣ нафаронеро ки таби баланд ва ё сулфа доранд сабти ном ва марказҳои саломатии маҳаллии зисташонро огаҳ мекунанд. Сабаби чунин дастур хуруҷи дигарбораи бемории COVID-19 дар кишварҳои ҳамсоя гуфта мешавад. Масалан аэропорти шаҳри Душанбеда шабу рӯз ҳам кормандони тиббӣ ҳастанд, ҳам кормандони санитарӣ. Дастур додем ки термометрияшонам бибинем, чунки ҳам бемории зуком мавсимаш сар шудагӣ аст. ин тасмими мақомот дар ҳоле гирифта шудааст ки дар хиёбонҳои Душанбе одамони ниқобдор бештар ба мушоҳида мерасанд. яке аз онҳо Суҳробҷон Саидов мегӯяд зуком аст ва намехоҳад дигаронро ҳам касал кунад. оби бинӣ кам кам нороҳатӣ ҳастай. аз рӯи эҳтиёт ман ҳамин лиқоба кашидам. ҳар чизи хунакӣ нахӯрӣ, одамое ки касаланд ана маска кунанд дар ҷои ҷамъиятӣ. 3 рӯз пеш раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз ниҳодҳои давлатӣ хост ба пешгирӣ аз ҳамагирии COVID-19 омода бошанд. аз рӯ задани дубораи коронавирус дар Ӯзбекистони ҳамсоя хабар мерасад. Дар Чин чораҳои эҳтиётӣ сабаби эътирозҳои густурда шуданд. Мақомоти Тоҷикистон аз моҳи март ба ин су ягон ҳолати гирифторӣ ба COVID-19-ро сабт накарданд, вале баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ эҳтимоли баргаштани коронавирусро зикр карданд.